азизони дил, бисёр маврид мо васфи модарон мекунем, мегӯем биҳиш зери қудуми модарон аст, лекин айни замон ман мехоҳам васфи падарон бикунам. Оиди падар бигӯям ки падар ки аст. Падар нафаре ҳаст ки бисёр ҳангом хомӯш меистад, лекин ҳама вазнинӣ, ҳама бори дунё, бори зиндагӣ бар дӯши падар аст. Падар ҳамеша фарзанди худро фикр мекунад. Ҳастанд дӯсрӯякон фарзандоне ки шояд бигӯянд падари ман маро дӯст намедорад, лекин падар аст ки махсусан дар Тоҷикистон кор мекунад, дар Русия кор мекунад, шабро шаб намегӯяд, рӯзро рӯз намегӯяд, ҳамеша дар фикри бо як қути лоямуд мегӯянд, яъне бо як насиба мегӯянд мардум таъмин намудани зану фарзандон аст. кор мекунад, фаъолият мекунад ва ҳазор аҳсан мегӯям ба падароне ки дар Русия дар муҳоҷират ҳастанд ва фикри фарзанду фикри оилаи худро доранд. Бигзор ки худованди бузург ҳамеша нигаҳбони муҳоҷирон бошад, нигаҳбони падарони азиз бошад ки дар мамлакати ғарибӣ ҳамеша дар кору фаъолият ҳастанд, танашон муҳим аст ҳама сиҳат бошад ва чӣ орзуе ки дар дил доранд ба Тоҷикистон сиҳату саломат баргарданд. Орзуи онҳо ин сарсабзии оила аст, орзуи онҳо ин нашъунамои фарзанд аст. барои ҳамин ба падарон тансиятӣ таванно мекунам, ба фарзандон бошад мегӯям ки модари худро низ дӯст доред, валекин падарҷонро ду маротиба дӯст доред. падар ҳарчанд бисёр ҳангом бори дигар мегӯям ки хомӯш меистад, лекин падар бениҳоят фарзандони худро дӯст медорад. бароям беҳтарин марди падарҷон ба сад меҳрам бипарварди падарҷон, маро бо меҳнату нони ҳалолат калон кардӣ падарҷон. падарони азиз ҳамеша зиндаву саломат бошед.